Ассалому алейкум дӯстон, хушомадем ба шабакаи мо. Аллакай ин бего турнири Bellator 267 баргузор мегардад, ки дар он варзигари тоҷик Хуршед Қаҳоров баромад хоҳад кард. Дар ин навор мо ба шумо маълумоти пурра медиҳем, ки дар куҷо ва соати чанд шумо пахши мустақими ин турнирро тамошо карда метонед. Лайкро зер кунед, мо боша наворро оғоз мекунем. Турнири Bellator 267 ҳамин бего баргузор мегардад, ки муҳорибаи асосии турнир реванш байни Дуглас Лима ва Майкл Пейҷ хоҳад шуд. ҳамчунин дар ин турнир муҳориба байни ҷангвари бебохти тоҷик Хуршед Қаҳоров бо рекорди 7-0 ва рақиби ӯ варзигари бразилӣ Жаир Ҷуниор бо рекорди 6-2 баргузор хоҳад гашт. Хуршед Қаҳоров варзигари бебохти тоҷики 29-сола, ки рекорди 7-0 дорад, 6 ғалаба бо тариқи нокаут ва нокаути техникӣ ва як ғалабаи дигар бо қарори доваро. Қаҳоров охирон муҳорибаи худро рӯзи 23 майи ҳамин сол дар турнири NFC зидди Силвен Сомераинс гузаронида дар якум раунд бо тариқи нокаут ғалаба ба даст овардааст. Ва акнун Хуршед Қаҳоров ин бего аввалин муҳорибаи худро дар ташкилоти Bellator мегузаронад ва рақиби ӯ варзигари бразилии 30-сола Жаир Ҷуниор бо рекорди 6-2 хоҳад шуд. Жаир ба монанди дигар ҷангварони бразилӣ дар ҷиу-ҷитсу сахт аст. ӯ аз 6 ғалабаи худ 4 ғалабаашро бо тариқи сабмишн ва 2 ғалабаи дигарашро бо қарори доваро ба даст овардааст. ҳамчунин ӯ 2 мағлубият бо қарори доваро дорад. ва дӯстон, чӣ хеле ки аллакай фаҳмиден, ин муҳориба байни нокаутёр ва ҷитсер мешавад ва албатта ки моро муҳорибаи шавқовар интизор аст. акнун мегзарем ба қисми асосии навор. дар куҷо ва соати чанд пахши мустақими ин турнирро тамошо карда мешавад. Турнири Bellator 267 ин бего аз соати 20:00 ба вақти Москва ва 22:00 ба вақти душанбе оғоз мегардад. Турнирро телеканали Око Спорт нишон медиҳад ва ҳамчунин мо кӯшиш мекунем ки ссилкаи ин турнирро пайдо карда дар телеграм-канали Паҳлавон пешкаш шумо кунем. Ссилкаи телеграм-канали Паҳлавон дар якум комментария закрепид шуда.